имрӯз мо дарси севуми мо аз фасли аввал ҳақиқати навс. ин дарс дар бораи дараҷаҳои навси башарӣ аст. Навс як дараҷа надорад, бал якчанд дараҷа дорад. Дараҷаҳои навс муносибат аст аз наздик будан ба худову дурӣ будан аз ӯ. Чунончи навси аммора, якуми навси аммора аст, сахт водоранда, ба бадӣ соҳибашро ва гуноҳҳо ва ғафлат амр мекунад. Дар бораи он сарвари ва пешвои тоифа Ҷунайд қуддусиро гуфтааст: нафси аммора ба бадӣ, ба ҷангҳо, баҳри мадади душманон даъват мекунад. муроди ӯ аз душмани дунё ва шайтон аст, ки гуноҳҳоро барои фарзанди одам ороставу дар назараш зебо ҷилва медиҳанд. барои ин нафси аммора шайтону дунё ёрдам мекунанд. гуноҳҳоро зебо нишон дода ба гуноҳ даъват мекунанд. пас аз он аз рӯи дараҷа нафси лавома аст, маломаткунанда, ки соҳибашро барои гуноҳи кардаи ӯ баъди ба он гирифтор шудан сарзаниш мекунад. ин нафс дар аксарияти башарҳо аст. пас аз рӯи мартаба нафси сеюм, нафси мулҳама, илҳомбахш аст, ки соҳибашро ба кори хайр илҳом мебахшад, ба кори хайр даъват мекунад ва ба сӯи он мехонад. сипас нафси розия, чорум ин нафси розия аст, ки ба ҳукми Худои таоло ва фармонравии ӯ розӣ шуда, ба ӯ дар ҳар он чи ирода ва ихтиёр кунад, комилан таслим шудааст. ва нафси панҷум ин нафси марзия аст, ки ризои Худованд субҳанаҳу ва таолоро ноил шудааст. дар ин мартаба солик дар шинохти Худои таоло ончунон ки ҳаққи шинохтани ӯст қадами нахустин мегузорад. мо дуо мекунем Парвардигорамона, ки ин нафси болотаринро ба ҳар яктаи мо насиб гардонад. валҳамдулиллаҳи роббил аламин.